таърихи инсоният ва таҷрибаи зиндагӣ собит менамояд, ки дар ҳар давру замон эҳтиром гузоштан ба зан модар ин пеш аз ҳама осудагӣ дар хонадон ва ободии давлату миллат аст. рӯзи 7 март ба муносибати рӯзи модар ва гиромидошти олиҳаи зиндагии аҳли башар модарон дар толори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо иштироки кормандзанони мақомот, собиқадорзанҳо ва кормандони техникии раёсат ҷаласаи тантанавӣ бахшида ба рӯзи модар баргузор гашт. чорабинии идона ҳамчун таҷассумгари эҳтирому ғамхорӣ, меҳру вафодорӣ нисбати зан модар бо сухани табрикотии муовини аввали сардори раёсат генерал-майёри милитсия Шафизода Рустам Исмоил оғоз ёфта ба сами бонувон табрикоти вазири корҳои дохилӣ расонида шуд. зикр гардид, ки барои ҳар яки мо симои аз ҳама маҳбубу меҳрубон ва нотакрору ҷовидона модар аст. ба шарофати зан модар ҳаёт дар рӯи замин пойдор ва рисолати пурзаҳмати тарбиятгарӣ бардавом аз насл ба насл мегузарад. маҳз ҳамин фазилату хислати офаридгориву ғамхорӣ мақому мартабаи модарро боз ҳам муқаддасу беназир мегардонад. хизматҳои арзандаи бонувон дар таъмин ва ҳифзи манфиатҳои ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявии Тоҷикистони соҳибистиқлол ба таври ҳамешагӣ дар баромадҳои асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид гардида, дар сиёсати имрӯзаи мамлакат арш гузоштан ба мавқеи зан модар тарғиб мешавад ва муҳимтарин вазифаҳои давлативу ҷамъиятиро ба зан лоиқ медонанд, ки ҳадафи он низ ҳимояи мақоми ин табақаи фаъоли иҷтимоии мамлакат мебошад. аз ҷумла дар сафи милитсия фаъолият кардани занону бонувони матинирода нишонаи ҷасорат, пуртоқативу фидокории зани тоҷик аст, ки ба мардони ҳампеша нерӯи корӣ ато мекунад. дар идомаи чорабинии тантанавӣ ба муносибати рӯзи модар бо фармоиши вазири корҳои дохилӣ ва сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд якчанд кормандзанони мақомот бо назардошти кордониву масъулиятшиносӣ дар самти иҷрои ӯҳдадориҳои хизматӣ ва сифатҳои шахсӣ бо медалу нишонҳои соҳавӣ, ифтихорнома ва сипоснома сарфароз карда шуданд. илова бар ин, бо ибтикори мардони мақомот ба ҳамаи занони дар чорабинии идона иштирок дошта ва дар сафи милитсияи Суғд фаъолият баранда тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. табрик гӯям шуморо бо ин иди баҳорӣ 8 март муборак бонувони гиромӣ. пеш аз ҳама саломат бошед шумо бонувон, чеҳраҳои шумоён зебогиаш намоён. аз ҳамин фурсати муносиб истифода бурда тамоми бонувони ватани азизамонро бо ин иди рӯзи модарон аз самими қабл табрику муборакбод гуфта ба ҳар яки онҳо тани сиҳат, хотири ҷамъ, хонаи обод таманно менамоям. зан модар ин чашмаи эҳёи муҳаббат, саршори зиндагӣ буда ба ҳар як инсон рӯҳу равони тоза мебахшад.